аз ҷониби кормандони маркази давлатии санитарии эпидемиологии ноҳияи шаҳри нав дар гузарондани рейдҳои муштарак дар давоми соли 2019 беш аз 300 килограмм маҳсулоти пассифати гӯшти, ширӣ ва қаннодӣ, 786 литр нӯшокиҳои ташнашикани маҳсулоти истифодаашон гузашта ошкор ва мусодира карда шуд. Тааҷҷубовар ин аст ки чаро соҳибкорону дигар савдогарон дидаву дониста ба қонуншиканӣ даст мезананд. ҳол он ки дар мамлакат қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунанда амал мекунад. Аз рӯи маълумотҳои марказ то имрӯз маҳсулоти аз фурӯш боздошташуда аз ҷаримаи таъиншуда 33995 сомониро ташкил медиҳад. барои амалӣ намудани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи талаботу меъёрҳои санитарии гигиенӣ дар бозорҳо, корхонаҳо, корхонаҳои коркарди хӯрока, дуконҳо, мағозаҳо як қатор санҷишҳо ва рейдҳо бо дигар мақомотҳои ҳуқуқӣ гузаронида шуд. дар соли 2019 ба 314 нафар шахсони воқеаи ҳуқуқӣ ва мансабдор протоколҳои оид ба вайрон намудани қоидаҳои санитарӣ, гигиенӣ ва санитарии зидди эпидемиологӣ тартиб дода шуда, аз ҳуқуқвайронкунандагон ба маблағи 33995 сомони ҷарима ба буҷаи давлат ворид карда шуд. номгӯи баъзе маҳсулоти ширӣ ки зимни гузарондани корҳои назоратӣ аз ҷониби маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии ноҳияи шаҳри нав ғайри қобили қабул ҳисобида шуда, фаъолияти онҳо муваққатан қатъ карда шудааст. доир ба пешгирии бемориҳо, сатҳи бемориҳои зӯантропанозӣ, бруцеллёз, сил, сӯхтанӣ, табъи хунин ҳамаҷониба зери назорат қарор дорад. барои ҳамоҳанг намудани чорабиниҳои зидди эпидемикӣ, зидди бемориҳои зӯантропанозӣ нақшаи чорабиниҳо тартиб дода шуда, бо маркази таъминоти бехатарии озуқаорӣ ва беморхонаи марказии ноҳия сохтори кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ мувофиқа карда шуда, дар якҷоягӣ фаъолият намуда сатҳи бемориҳои сироятӣ дар зери назорати қатъӣ қарор дорад. мо кормандони маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии ноҳия корҳоро ҷоннок намуда барои пешгирии бемориҳои сироятӣ барои солимии аҳолии кишвар саҳмгузор бошем. дар ин самт бояд волидайн, хоса харидор масъулият ҳис намояд. агар шаҳрвандон ба муҳлат, сифат ва шароити истеҳсоли маҳсулот аҳамият дода сипас харидорӣ намоянд, шояд соҳибкорону дигар савдогарон ба қонуншиканӣ даст намезананд.